Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, шуморо бо Иди Қурбон табрик мегӯям. Дорҳои софсавдои мо имрӯз ка рафтесай бародаро. Имрӯз пага дигар ва баъди Иди Қурбон то як ҳафтара шумо метавонед киткои моро харид кунед. Дорҳо барои мӯи салброрӣ, ришброрӣ, фарбешавӣ ва барои харобшавӣ, барои қаддавондан, барои доғҳои сафед ва барои кими руда ва бисёр дорҳо дорем бародаро. Шумо метавонед дар номерҳои мо занг бизанед ё ки имо ватсапда бинависем бародаро. Аз киша дер намонем бародаро. Салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди батл байни Лен ва Райдер. Барои чӣ байни иё дар рафти барнома мефаҳмем. Райдер ва Стёпа батле карданд ки якумин батли тоҷикӣ 1 миллион просмотра шид ва бисёриҳо батли тоҷикиро баъди ҳамин ду нафар тамошо кардана сар карданд. чихеле ки айни замон дар бораи батли 6 ба 1 нави KMC ва Хезе 2020 гап рафтест, ҳамон вақтҳо ҳама гапу чап дар бораи батли Стёпа ва Райдер мерафт. Баъди реванш бо Стёпа оҳиста гапу чап дар бораи Райдер камшидан гирифт. Рептиҷаи батлери сол ташкил кард ва Райдер боша иштирок накард. Ҳамихе ҳама гапу чапи батл дар бораи дига бачаҳако сар шид. Стёпа, Карлеон, Лен, Шахер, нави KMC ва дигаро. Райдер трекҳои хуб бисёр тайёр мекард, лек чихеле ки ай ӯ батл ждад мекарданд, MP3 уқа намегзашт, чунки Райдер мухлисоша бисёртар ба батл қоил карда буд. Соли 2020 шид ва чихеле ки дар дунё як корое шид ки ҳеҷ кас жидар надошт, дар репи тоҷикирам ҳамин хел коро сар шид. Байни бачакҳои лейбли бақувваттарин Хезе авлод каме нофаҳмоиҳо пайдо шид. Бисёри баъд дар ин мавзӯъ чиқирда мерем ва сар мекунем ай пайдоиши проекти Хезе 2020. Бачакҳои Хезе 2020 якчанд проект сар доданд ки бениҳоят мардум хуб қабулшон карданд ва просмотрои хубам гирифтестай. Гап несай дорум 50 дирам, агар кисам да боша оли гӯшки додар якам. Па несай чи да киса, хайҷ гап надорам, ма ҳамихе кинам киса. Ина ма я сомона танга, не ки қатима ҳеҷ вақт эълон наки ҷанга. Мали, барори коши мода, репи мо ҳама вақт мерава дамода буд месазед мобайл, минус алишка ай мобайл. Репи тоҷикӣ дора ҳар хел репер, соҳиби сомона Ангела Меркел, пепелница дора, дарунаш пури пепел, wake the fuck up, натури репер. Комната страха, канали мода бисёриша. дар якчанд барномаҳо баъзе суханҳое буданд ки бачакҳои Хезе 2020 дар барон намёк дода буданд. Бале, ин чиз баъзеҳоро ҳайрон мекунад, не ки дунё чарху фалакай. Намедонӣ ки пага тара чӣ интизорай. Мисол, нафаре ки имрӯз қатитай, пага метавонад ки қатид набоша. Ва ин чиз дар ин даври замон чизи нормал нишидагиай. Карлеон тақрибан 1 моҳ пеш аз баромадани клипи китайский капитан дар канали Тоқи ТВ гуфта буд ки скоро як сюрприза ждад кунен ва ин сюрпризам биромад. Клип дар байни клипҳои реперҳои тоҷик дар як уровни нав буд, бигем меша ва ин чиз хубе ки оҳиста реперҳо ҳаракат мекунанд ки сифати клипҳошона хубтар кунанд. Номи треки китайский капитан аллакай маълум ай ки трек дар ки дахл дошт. Баъди якчанд муддат барон як қисмати трекша реклама кард ки уҷа ай баъзе суханош дарк мекунӣ ки дар Хезе 2020 намёк додагиай. Корди пуштма, ҳамашама киётам бачам, киятата кышта, неки бачам сарсахта тат, ки хеле сата сахта катлаша тат, да табо амара қоил кад бахил шуда, гай бадранги зана гарчанде пир шуда. Шояд иран бо як коре боша ки бачакҳои Хезе авлод мехоҳанд ки диққати тамоми мухлисои репа як тараф гиранд, яъне тарафи худшон. Ира ай ҳама хубтар хай худшон медонанд. Кореро ки мекунанд албатта ки пешакӣ медонанд ки чӣ гуфтестанд, чунки дар реп бениҳоят як опити калон доранд. Боз нафаре ки дар соли 2020 бениҳоят дар бораш бисёр гап заданд ва дим ба дим хайп пешравӣ кардест, ин нави KMC ки ба наздикӣ бояд бо Хезе 2020 6 ба 1 батл кунанд. Бале, ин чиза бовар карданаш каме душвор аст. Мо ҳамчун нафарое ки ҳар рӯз бо ҳамин бародаро дар суҳбатем, шубҳа доштем ки ҳамин батл намешавад. Лек баъди дидани ҳамин навор, боварии мо аллакай 50 ба 50 шуд. Дили мухлис дур намерава, барои ки мо ягон чиза нагуфтаем ки мекунем баъд накарда бошемш. Чизе ки мо гуфтем мекунем, уро мо кардагием. Барои ҳамон мухлисои мо мухлисои худат бисёр медонанд ки мисоли гап чанд бор чанд чиза гуфтагӣ накардагӣ, барои ҳамо уже таърих гуфтем ки хай ягон фақати нигоҳ кун, фақати мо мерем да батл чақчақ мекунем бачаҳо. Хорошо, гап нестай. Мақсадам не, мақсади гап ма медонӣ чи ай навужон. Мақсади гап ма меяй ки мисоли гап барои мисол қарза додан бояд залог бигирӣ, правильно? Мисоли гап вақт қарза худаш. Вақт ма чиро бояд битум бе ҳечи нафали намедонам ки
همون چیز میشه و نمیشه برای ما همه قهمی تشریح گفته سطح روزا میشه چی چی فکر سوالتش جوی مکانش ай суҳбатҳои онҳо маълуманд ки бачаҳко дар ҳақиқат ҳамин батла гузаронданианд то ин ки мухлисои реп боз як намуди нави батла бинанд 6 ба 1 морам ҳайрон навик чӣ кор мекунаву хезе 20 чӣ кор мекунад фикр мекунем ҳар ду тараф ягон сюрпризе доранд ки гӯши тамошобинам меҷимонанд ландмастер баъди батл кардан бо нави кемси дар як барнома якҷоя шишта буданд ва ай суҳбатҳошо маълумад ки байни онҳо мисли пешина конфликт нест лен бошад ҳама визов дод барои батл кардан то андозае ки ба мо маълумае лен як поражения дорад дар батл ва урам боша ай омонҷонса ки якмин батл дар ibtiҷоӣ буд дар комментҳои лен бисёр суханҳое буд ки мегуфтанд реванш хати омонҷонс кун модам интерес нашуд оё хати омонҷонс реванш мекарда бошад ё ин ки не мекунем ҳурмат касера дареб номи марадона нома мемонам дареб ранги футболда марадона марадона хуни нава қабул кута стари нава стили фасон мегити стили ма стили тари навай чунки ягона нафаре ки байни ӯ лен батл ташкил нашуд истиёпа буд ва айни замон стиёпа нест яъне батл бо стиёпа номумкин ай қатъи бачакҳои хезе 20 не чунки дар видеош лен пешакӣ гуфта буд ки визов дар бачакҳои хезе авлод дахл надорад лек иҷа як переворот шуд чӣ хеле ки соли 2020 дар бораш гап задем хитон фаҳмидем ки ягон гапу чап дар бораи райдер набуд чунки райдер оиди батл умуман гап назада буд райдера мардум бисёртар барои батлош нағз мебинад чунки як легендаи батлай бигем хато намекунем мисол райдер клип кард қариб дар 3 ҳафта 15 000 просмотр гирифт а вақте ки дар бораи батл гап зад дар як рӯз 20 000 просмотр ин худаш уже барои райдера маълуме ки мухлисо ай райдер батл мехоҳанд чунки хелаше дар майдони батл нест райдер дар ҳама визов дод лен дам боша дар ҳама визов дод лен гуфта буд ки дар бачакҳои хезе авлод визови ӯ дахл надорад яъне ки қатъи ва ё батл намешавад лек и прямой эфира тамошо мекунем Я бор дига ҳам савол табахшидам. Ин ҳаме саволе ки делем савол тадади ку. Короче, аудитория биториш чи дар Instagram, чи дар YouTube, чи гуфтестан, Шон МС гуфтестан, Нави гуфтестан, Лен гуфтестан, Барон гуфтестан, ва яке Исмаил Абада гуфтестан. Фаҳмон. Мақсад ман намедонам чӣ хеле фикр мекунӣ ки аймиё хай барон точно намешавад дигароша бин мақсад тамом қабул ай наме ки рафтем аме як-ду рӯзи дига 3 рӯзи дига ждат мекунем ҳечка қабул накуна аме гуфтагӣ худат мумкин шавад аме спискаи гуфтагӣ худат як таямон мумкин ки бошад бишавад ова барои ки майра пеши худам нагуфтестам мақсади идея ман нестам маъруф 99 аждара бихун дубаду мегарай деталион навик лен идея зура агар во розӣ шавам ба худо беҳтарин мешавад тамом ман ози ӯ ба як бародар да ҷавоб додам ки гуфт хати лен батл мекунӣ агар бикуна ман гуфтам агар ҳами таға иҷозат бутама қатъи рем бо батл мебурам лен дӯсту беста фарқ надора кадоме бошад главный тага чарчаф интересно райдер мега 3 рӯз пас ном гирифта визов метиҳам агар ленд навик ва карлеон райдер батл кунанд 6 ба 1 мешида боша ё ин ки не кадом батл мешавад 2 ба 2 ё ин ки 6 ба 1 кадомаш бисёртар интереснее лен ва райдер рӯ ба рӯ дар батл оё ҳамин чиз возможно ё ин ки не морам ҳайронем лек дар комментҳо бисёри бад ҳамин комментам мехонӣ ки қатъи райдер батл биро шумо чӣ фикр доред оё лен ва райдер батл мекунанд ё ин ки не агар ки кунанд кадомиш чӣ плюс дора ва кадомиш чӣ минус дар комментҳо фикротона нависонед ва агар ки ай гапи бисёри мо монда шида бошед дар канали 100% обуна шавед бачаҳко бениҳоят барномаҳои хуб мекунанд дуроин хитон шоҳид шавед ссилка дар описания ва дар охири видео хай дӯстон худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо то барномаи оянда توبه کدمه ایزونا میکشن دختره در یه روزی روشن تو اسمو اگر بگونی بگردیم توری ها فقط پرابلم روزی روشن ها تو ساعت دی شب ما قطعو بگردم ساعت وی نیستک молодец شب گشتی ها لوگیکا نول بعد دیگه پرابلم است که قطعی دختر نمیتون جورگاری کده салом алейкум тамошобинони канали Тоқи ТВ салом алейкум тамошобиноне ки бори аввал канали мо дар омадагиам
дар канали Тоқи ТВ мо конкурс объявлят кардагем. Дар конкурси мо 3 мошина, 2 Opel Astra G 99 сол ба кондитсионер ва 1 Nexi 2006 сол бо тонировкаи 1 сола ва 15 телефони Samsung A10. касе ки ҳама билет бисо мехара, 1 Redmi Note 9 Pro туҳфа карда мешава. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Билетҳо қариб омадагия, касе мехоҳад иштирок кунад, марҳамат билетҳоро дар мери рақамҳои WhatsApp рӯйкунед. Ина номерои картам. Карта Сбербанки мо WhatsApp мо бовар дорем. И мошино телефонҳоро ҳама одамое мегиранд ки дар ҳақиқат сахти бад дар кор аша ва у одам мумкин ту бошӣ шанс ай даст натед. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл, марҳамат.